баргузори мусобиқаҳои варзишӣ хоса гӯштини миллӣ дар айёми таҷрил аз ҷашни аҷдодии тоҷикон наврӯзи хуҷастапай дар тамоми қаламрави мамлакат идома доранд. Дар ин замина маъракаи паҳлавонӣ дар деҳаи чилчаи ноҳияи Тимур-Малик баргузор шуд, ки беҳтарин гӯштингиронро аз минтақаҳои гуногуни кишвар ба ҳам овард. бо фаро расидани фасли баҳор ва айёми гулгуншукуфоҳии тоҷикистони азиз дар ҳар гӯшаи зебоманзари кишвар мусобиқаҳои гуногун аз намуди варзишҳои суннатӣ хоса гӯштини миллӣ сурат мегиранд, ки рӯҳияи мардуми паҳлавонпарвари моро босамболида мегардонад. имрӯзҳо бо таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Омали Раҳмон ба варзиш ин соҳа рушди зиёд дорад. бо ибтикори мақомоти маҳаллӣ деҳаи чилчаи ноҳияи Тимур-Малик дар якҷоягӣ бо соҳибкорон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор шуд. мусобиқаи мазкур чун анъана баъд аз дуои пирони кор бо рақобати наврасон шурӯъ гардид. ҳунарнамоии ҷониби ин паҳлавонони наврасу ҷавон аз ҷониби тамошобинон хеле хуб пазируфта шуд. дар ҷараёни ин чорабинӣ дастандартхорон ба чанд тан аз гӯштингирони номдор ҳайати мунтахаби ҷудои мамлакат Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, Темур Раҳимов, Шакармамад Мирмамадов ва довари дараҷаи байналмилалӣ Рамзи Шамиров чун рамзи эҳтиром дар ҷашни Наврӯз либосҳои миллӣ пӯшониданд. дар мусобиқаи мазкур, ки беш аз 15 000 тамошобин ба хотири дастгирии паҳлавонон ҷамъ омада буданд, дар марҳилаи асосӣ шоҳиди рақобатҳои ҷолибу диданӣ шуданд, зеро дар ин чорабинӣ паҳлавонони шинохтаи мамлакат аз қабили Темур Раҳимов, Шакармамад Мирмамадов, Саидҷалол Саидов, Хуршед Маҷидов, Фирдавс Насимов ва дигарон ҳузур доштанд. дар баробари ду шоҳҷоиза автомашинияи сабукрав масъулини чорабинӣ ҷоизаҳои зиёди пулию молӣ таъсис доданд. ҳамин тариқ баъд аз рақобатҳои ҷолибу диданӣ барои шоҳҷоизаи аввал Саидҷалол Саидов бо Шариф Назриев андари майдони рақобат шуд. хӯзмои ин ду паҳлавони шинохта дуру дароз идома кард, ки ниҳоят бо як партофи зебои Саидҷалол Саидов анҷом ёфт. дар рақобати дигар барои бурди шоҳҷоиза Шакармамад Мирмамадов, ки феълан дар рейтинги ҷаҳонии Федератсияи байналмилалии ҷудо бо 1042 хол дар ҷои 42 қарор дорад, бо Шоҳрух Амирхонов қувва озмуд. дар вохӯрии мазкур баъд аз қарори доварон бартарӣ ба Шакармамад Мирмамадов дода шуд. хотиррасон мекунем, ки қабл аз ин Шакармамад бо Хуршед Маҷидов майдондорӣ намуд ва ин вохӯрӣ бо натиҷаи мусовӣ хотима ёфта буд. ҳамин тариқ мусобиқаи гӯштини миллӣ ҷамоати деҳотии чилчаи ноҳияи Темур-Малик дар фазои бисёр хубу хотирмон паси сар шуд.